Короче, мухлисони канали мо баъди дидани видеоповтор, короче, маълум шуд, ки гол набудем. Тасодуфан тӯб болои штанга зад. Агар кам тараф болунтар мешид, голи беҳтарин мешиду. Хай бачаҳо кӯшиш карданд. Дақиқаҳои иловагӣ меши ё намеши? Ёки охир намеши? Ҳоли ҳами як минута вақт бизанен. Ҳами як минут дигар то калав пӯст бизанен, тоҷикиш кунен. Бизанен ататон мурданак як гол бизанед ки командаи Помир бизан гола. Ки боймети вазъияти безе меша. Барчи ҳисор там бизан гола ки боймети мухлисот намебахшанд. Атакҳои хела зуру ки гол нест. Тӯб молодец, барчи ҳисор шотро ду бар як кард. Аҳсан. 15 секунди дига мондак. Атакҳои хела хуб. Барчи ҳисор атака 3-1 кард. Помир дар ин ҷо гизала шуду давоми бозиро дар второй период мебинем. Гуфти Урусо.